Салом алейкум бародаро. Имрӯз як 4 телефонай карочи оригиналан. Нархошон ҳоз якта мегем. 4 телефони оригинал. Телефоно бародарҷоно чияй? Рабочияй? Неки ҳамаш созай, мақсад кам истифода бурдагӣ, ягон ҷо шӯйкадагӣ нестанд. Состояниёшон зурай, коробка, документ, серияи хидшонай, мақсад ҳамаш айхидшон заводскояй. Ози анаки 4 телефонай дар имрӯза навор, бо мисол ояндада видеоҳо мешава насиб. خب برادرو подписатсия кунен ва мо лайк ҳам бижихем барои пешравии канали мо бо хела зур мешава. Ай канал видеои тенҷа насиб боша барои шуморо реклама мекунем на телефонҳои фурӯшида. Якум телефони имрӯзаи мо бародаро ACS ай. ACS ай бародаро рабочия нахикм боз ма хушрак бибинем шумо. Рабочия ҳама ҷош 100% мисол ва модело AC дорам. Ай қафоша отпечатки, яй пешаи рӯи экран отпечатки дора. Ҳама ҷош 100%. Хоб, ду сим картаай. Ана ин модело бародарҷоно 32 га мешава, 64 га мешава. Боз мебинем ки чанд гигай ҳамин телефон. Хоб, памятшда медуроем. Бози нишон метем ки памятш чандай бародаро. Памятш 32 гига буда ина бародаро, 32 гига. Отпечатки ай рӯи экран, оперативкаш оз нишон метам тона. Загрузка ҳуйкна. Оперативкаш 3 буда бародаро. Нам хеле. Ози бо Android нишон метем. Версияи Androidш 9 буда бародаро. Телефон зурай состояниш, мақсад гарантиш қати, свети фасон. Тенҷай карочи. Нархи телефон бародаро 1400 сомон ай. Солна касе ҳам хел телефон хариданияй. Метавонем ки бихарен шанем номерои телефона. Мисол агар фуратон менависем дар комментария 1400, 1500, 1300 ҳамин нархҳода ёфта дода метавонем тона. Ҳам хеле буд бародаро якум телефон, дуюм телефони имрӯза чи ай? A20 ай бародаро. Иш чи буд? Иш ACS буд, иш A20 ай. خب نه A20 мешава, A20s мешава. Бародаро A20 шаёфтем. Отпечатки дорай қафош. Пушташ кам тараки чӣ меган карочи? Пайчи хол мондагӣ буда бародаро, хайне ки қазалалам надора. Форат пуштакиша алиш мекунӣ мисол. Капекай пуштакиш. Форат алиш мекунӣ. На форат нам хе истифода бурдан мегирӣ. Мо барои чӣ алиш накардем? Мо алиш накардем ки мисол одамои харидор буфаҳмад ки ҳамаш заводскояй. На. Ай қафош отпечатки дора, ду сим карта мехӯрад. Бози памятча нигоҳ мекунем ки чандай памятеш бародаро. Як пешакӣ нигоҳ накардем мисол памяташо нав, ҳозир нав нигоҳ кардесем. Памяташ 32 будай бародаро. Оперативкаш. Бози оперативкашам нигоҳ мекунем ки барои шуморо буфаҳмонем бародарҷоно. Оперативкаш 3 будай. Ранги ҳами дигариш будай карочи. Хоб, Androidш мерем озӣ. Версияи Androidш 9 будай. Нархи телефон карочи бародарҷоно 1100, 1200 ам хеле карочи. 1100, 1200. Ами 1000 сумдам я хеле вақт меёви, не ки нархи 1100, 1200 ами қадар туғри мегирада карочи. Бе документш бо вообще арзонтар мақсад. Чизи документдор бо хубтар ки мисол пага ояндада бе ташвиш мегардида. Мисол ягон моҳ пас хеле бо яхе телефон ҳастай ки мисол бе документ мегири, дизди писи мебуря. Хехтон медонин карочи, касе геллаган ситуасияда медонам. Сеюм телефон бародаро. Сеюм телефон Samsung Galaxy S9 ай. S9. S8, S10 не дига модело агар дар кор шава, мо мисол дига видеои моро тамошо кунем. Ҳастай дига модело. И S9 ай бародаро, ду сим карта мехӯрад, памяташ 64 гигабайт ай. Памяти 64, ду сим карта, отпечатки, хай суси бо ҳамаш ништиягай. Ҳамаш қоидави карочи. Модели S касе истифода бурдагай медона. S9 нархш бародаро 2000 сомон. Хайна 2000 сомон. Бо ҳастай 1800, 2200 ам хеле нархҳоам дорем, миёвем метем. Нам хеле буд сеюм телефон бародарҷоно. Не якум, дуюм, сеюм. Якумаш ACS буд, дуюм A20, сеюм. Хоб, S9 буд бародаро. Дига модело ам мисол ёфта метавонем дода. Чорум телефони имрӯзаи мо бародаро надидесен хитон A21s ай. A21s. Бо тенҷи бадай. Хоб, на ғавси телефон аби диден кардам тар ғавса. Барои чӣ ғавса ки барои
батареяи телефону зури баданда мақсад батареяшон бисёртар мебарад. эси хеле 3500 мачай ё 4500 ай надорен камтар ғавси телефон фаҳмехтон ки усы вазбин шид фаҳмен ки хай суси ягон результат ҳастай. A21s ай бардро версия Androidш 10 будай. Ози памятшда мерем. Памятш бародарҷоно хоб гиҷодай памятш. Гузаштем барафтем. Памят 32 гигабайт будай, оперативкаш 3 ай. Хай мақсад модели навай бардаро. И модел бо айёшда камтар болотар бигем мешава. Аккумуляторш 5000 мАч будай. Диден чӣ хел мисол 5000 наё мисол 3500 ай 5000 ай. Мақсад ки вақти истифода бурдан, вақти мисол бозӣ кардан ё вақти интернет ягон чи тамошо кардан зарядиш ай нисбати телефонҳо бисёртар мебарад вақти 4500 мАч ҳастиш. Оз бо телефонҳое ҳастанд ки мисол айёда бо бисёртар ай мАч ҳастиш. 5000 зиёдтар ай 6000 7000 мумкин хай бо зиёдтарш ҳам боша бадро. ҳамин қачени маълумот медонистагӣ мо барои шуморо реклама кардем. Нархи телефонро нагуфтем бардро. Нархи телефон 1600 сомонӣ ай. A21s 1600 сомон. 4 та суратгирак дора бардро. Хай разница мекуна ҳар як суратгиракаш мисол я хелеш чӣ мегирам мисол пеш мегира қафо мегирам хеле иш отпечатки ай ҷои зарядникаш Type-C навхе ҷои наушникаш ҳамаш қоидавӣ ҳамаш зурай. Нархаш 1600 сомон ай бардро. ина 1600 сомон хекни хушутар бинем. ина иш A21s S9 бардро. иш чӣ буд? иш A20 ай. Хай иш камтар гуфтум ки пушташ камтар чӣ дора? Леки чухол мезани зато дар нивра ки ичка нигоҳ намекунам мисол вақти гап занда 100% ай. иш A30s ай бардро. A30 ҳам дорем ай модело ёфта дода метавонем. Нам хеле бо телефонҳои имрӯза бардро. Видео давом дора иншоалло хай чӣ мекунем хеле кам барои шуморо видео мекунем ки шумо ҳам дар бораи телефонҳо каме беш маълумот бигирен. Ман ҳамчунин медонистагим ба шуморо мисол чӣ мекунам чӣ мегӯям карочи мефаҳмам кам. Хеле буд бародаро шумо чӣ мекунед дастгирӣ фақат ам лайк касе меҳмонай бародаро агар фуратон видеои нави моро мисол 1 мин шида тамошо кунед дар ҳамин канали мо подписатсия кунед бародаро. Нам хеле то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Агар нархи ягон телефонро намедонед комментария бинависем бародаро мо мегӯем ки кадом телефон чанд сумай. Ягон хоҳиш дорем ягон чи телефон дар кора бародаро бинависем мо номро ма менависем мисол магазин дорем магазини телефонҳои нав рабочи нам хеле корбор даем. иншоалло алоқа даем бародаро дастгири шумо пешравии мо мегӯям ку то видеои оянда бародаро бори дигар дар паноҳи худо бошем. Хай салом алайкум бародаро камтар вақт ёфтем видео мекунем барои шумо бачаҳаку ина Samsung Galaxy A20 нархш 1100 сомон ай. ҳама чӣ дора коробка заранӣ ҳама чӣ дора. нархш 1100 сомон. неш бародаро Honor 9s ай. Honor 9s нархш 950 сомон ай бародаро. оригинали тоза ай. бародарои наиш A51 ай. нархш 2300 сомон ай. 64 гаш ҳам дорем 128 гаш ҳам дорем бародаро. оригинали тоза ай. неш бародаро Samsung хуяве ай. хуяве U6 ай 2019. нархш 1000 сомон ай. састаниш пачка коробка заранӣ ҳама чӣ дора. иш бародаро A80 ай. памятиш 128 ай. оперативкаш 8 ай. нархш 2500 сомон ай. ҳама чӣ дора бародаро. инаш бародаро Redmi Note 8 Pro 128 ай. оперативкаш 6 ай. памятиш 128 ай. нархш 1900 сомон ай бародаро. инаш A30 ай. A30 1200 сомон ай. коробка заранӣ ҳама чӣ дора. оригинали тоза ай бародаро. иш A51 ай. 128 гаш ай. 2200 сомон 2300 сомон. оригинали тоза ҳама чӣ дора. неш модели нав ай 2021 M11. телефон бениҳоят хуб ай. зарядчам зуд мебарад. нархш 1250 сомон. M11 неш хуяви U5 ай бародаро 2019. телефон бениҳоят хуб ай. U5 2019 ҳама чӣ дора. 580 сомон мешавад. неш A10 ай бародаро. A10 900 сомон ай. бо арзон мекунем метем коробка заранӣ ҳама чӣ дора. неш A8 аяку A8 1300 сомон ҳама чӣ дора. заранӣ наушник ҳама чӣ ҳаст ай бародаро. телефон бениҳоят нав ай. оригинали тоза. ина U5 ай
35. Нархиш 800 сомон. Ҳама чизош ҳаст. 35. Не асивияга модели навай 2020. Телефон бениҳоят зура оригинал тоза. Нархиш 2000 сомон бо арзон мешавад. Не Redmi 8. Памяти 64, оперативка 4. бениҳоят телефони навай. Нархиш 1100 сомон 64 гигаша. Не S-Tahiyya дорем. Нархиш 3500 сомон. Памяти 128, оперативка 6. Телефон бениҳоят навай. Не A6 дорем ако A6. ҳама чӣ дора 1100 сомон. Коробка заррани ҳама чӯш ҳаст. A3 2017 дорум бародаро. 2017 A3. Нархиш 850 сомон. Бо арзон мешавад. Ина A8 дорем бародаро бу. Ҳама чӣ дора. Honor 7 Pro дорем, ина S8 дорем бародаро бу ина. Дига моделҳо ҳам дорем бародаро. Ҳама модела дорем ака. Ҳамин номеро да занг бизанед. Ҳамин номеро да занг бизанед, любой модела шумо дам ёб метавонед бародаро. Любой модела. Ҳамин номеро да занг бизанед ака. Бай ака, дар паноҳи Худо бошед.